зан қити хонагиётон газан бародарҷон. ҳоли шумо ёшен, ҳоли шумо ба чени ӯ дарди модаротон мерасен ки дига ба ӯро на меёвед. ба қадри ҳар як шаба бедории онҳо мерасен ки дига на меёвед шумо. барои ҳамин дар зинда будан ба қадри падару модар расен. бовар кунед. бахшиш пурсен, 1000 бор бахшиш пурсен. 1000 бор равен хизматшона кунед, сартона дар пеши поошон монед. бовар кунед. ин дунё уқа дунёи нест. ҳамин чизе метавонем барои падару модар кунем. дар зиндагитон агар ягон вақт хайр ҷавонӣ ягон вақт падартонро анҷомдагин гапшона гирифтагӣ нест, ягон гапу чап бовар кунед аз зинда буданшон вақт дорен занг занен бахшиш пурсен. ягон хатогиҳое дошта бошем бахшиш пурсен.